Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо хони момош рафтистем. Камтар ҳама каса ҷамъ шуда шинем гуфтем барои меози обед шудесте. Соат 11 гузашта гӯше то мо тайёрӣ дидем, то вай шудем. Ози берун каме шамола. Шавҳарам гуфтанд ки мошина инҷо биёрум ба броин, барои ки берун шамоли сахтае гуфтанд. Ана михел не ки берун ҳаво офтобаки хушрӯ. Саҳар кати мо хеста ҳеҷ кор нест, субҳона кардему, ҷамъу гир кардему ва якбора тайёрӣ дидем то кӯдакои инаш мепӯшонӣ, ваеш мепӯшонӣ, инаш ман берун бро, ваеш ман берун бро. Анам хел аҳвол кати ҳозир куҷо шудан ина. Берунам ха шамол трезои мо пӯшидем ки то ки ҳама ҷо пури чанг нашавад. Нинича дасти манда. Ҳозир биёян агар бадравем майда. Имрӯз низ успед накардам ки шаб комментарияҳои камтарша хондам. Бисёриҳо нависёндагӣ ҳастанд ки номаша чӣ мондем, бо ҳатто як кас нависёндагӣ барои чӣ номаша намегӯен. Бисёриҳо пурсидастанд. Дӯстони азиз, ман успед намекунам чӣ хеле ки гуфтам комментарияҳои ҳамаша хонданда. Не ки ҳамаша ман мехонам ҳатман ва чӣ мегӯянд ва ҳозир мана омадам ман броем номаш чӣ мегӯянд ҳатман номаша мегӯем. Мо аллакай шаҳодат номаша рафта гирифтем. Ман дара қулф кунам бром оста торт харид омадем. инҷо чанд намето инотон чанди ин пирожниятон? Ҳа? мо то ҳолдирони мошина шидем. Рост дига шаҳати хуҷанд ромадам то ки гуфтам ки торт гирам ягон хел пирожнӣ ки ягон хеле вай надорад. Фақат ҳамин бисквитни ва ё чӣ мегӯянд торто ва тортои калон дошта ки 70-75 сум ҳам хеле буд. Баъд ман вай мехостам чӣ мегӯянд хеле тортои медовикои бамаза аст кум хеле хостам ки не ки медовик надоштаг. Умуман шавҳарам мегуфтанд медовик гирен, не ки фақат бисквитни фруктови шоколадни ҳам хеле чизо дошта. Ба шавҳарам омадем инҷа ҳозир инҷа ягон таёбем агар мегирем. Наёфтиянд торт яками бозорчуда ягонҷо шуд торт нестай гуфтанд телефон карда ҳозир. Ростика вай болода ҳастай кругда таҷ торт мо ай ҳамунҷо фақат мегирифтем торт ва унҷода хеле чизои турецки доштак бо шириниҳои турецки доштак. Шавҳарам мегум немегӯн вай худи унҷо рафтанда. Мо хе папути дуромадастем ҳама ай бозор якду чӣ гирифтан дар корай барои вай кадан не ки намеран боло худи вай боло ҳай барои мехотир хай ай магазин ягон чизи дига мегирем дия ягон ширинӣ. Манам инҷодам куҷода буд магазинаш не ки нест ба фикрам торт. Кани дадаш? Дадаш кани? Сёша бина. Оди дадаш биён. мо хони момош омадем. Ҳамин гула додан апай Дилафрӯз? Ҳамин шохош дароз? Мани ин ранги гули вай хони мо будагӣ. Мани инам ай мани хеле гул қоқ шуд рафт. Инаш дига хаваяш вай иман инаша харидиян очам. Мани инаша ҳамсоя додиян. Мани айн гули доштаги мана ин ваяшда. Мани хони мода гул ҳаст кун бояд ҳамуди дига гул доштан ваям хушрӯ буд ҳамин буд ё та дигаш буд. Ман тубакое додам ки вай кунам вай шамола бинам. Эҳе ино ҳаминҷода шашлик кадаста. Дадаш. Шамол? Не, шамоли вай нест ко.
дасти Нилу да тинеша хона биёрадша. Не, ман ятша додум, ха ҳеҷ кор намекунад дия. Ман инҷо шашлик кадестан ино вообще маълум нест. Ман надестам ки чӣ гап чӣ кор гуфта. Берунам ки шамоли безеб ки ҳеҷ кар нест ки берун биромада сёмка кунад. Шамол беҳад безеб. Ман ҳози ма метсам тарелка чида Нилуфар. ҳа ноно айтен тамом дигариёша додам. Шашликҳо тайёр шудан мана. Насӯзи Нилуфар. Ҳозир ма як тарелка метсимта. Ҳозир мерезимта сиёвуш. Tez. Tamam. Az istekan tartakşın şöyle. Çöy kokar. Girak siyavuş şaşlık kır. Peşterşin. Dostani aziz, ما خونه آمدیم الکه و بگاهی روز شده این روزی دیگره دیروز ما خیلی ناز خوب ششتیم خانم مشته و هم خیلی ششتیم به اهمیت کردیم و بینیم که الکه شام شده و بعد وای نکردیم نه آمدیم همونجا ششتیم و سحری صبح سحر خسته آمدیم صبح سحر خسته آمده کارو باری خونه کودکو کتی مشغول بودم راستی که از سبب کمی سرکار بودم ویدیو نکردم بیرونم خیلی شمال خنک بیرون بهت شمالی هم خیلی خنک سحری هم خیلی شمالی بزرگ شد که هم مجا پری چنگ و این تریزه های مک شدگی بود اینجا هم خیلی چنگ شدگی هست که از میخوام یا برم اینجا جمع کنم پریاده کنم پولوش شویم و خانه های نیز پگاه بعد وای کنیم уборка کنم گفتستم پگاه روز شنبه یا برام پلیساس میکنم تمام دیگه یکان کاری زیادتی نیسته گویم همه جا هم خیلی без порядок як агар ки масалан ҳама ҷои порядок кунам хушрӯ кунам агар ҳама ҷо хушрӯ ҷамъу гир мешад не ки як агар ки бо партам ай пушти кӯдак шавам агар манам ин аҳвол мешад мози якбор ҳама вайёра ҷамъ карда монам полотенцаҳояташ қоқ шуда ваеш намай ва бисёриҳо номи нинича мепурсанд мегӯянд ки номаша чӣ монден ва ҳатто гуфтанд ки фаридун мондиен рости гап дӯстони азиз ман ҳамин рӯз танҳо шиштам пура ҳама комментариҳои хондам ягон комментария намонда гӯем ҳамашда лайку сердечка мондам раҳмат дӯстони азиз ки менависен комментария ва имрӯз чиқаре ки гуфтам ҳамаша ба 1006 ман хондам ва номи ниничая бисёриҳо пурсидагӣ ҳастанд ва ҳатто ҳарчиҳо гуфтагем ки барои чӣ намегӯем барои чӣ хел дӯстони азиз ҳатман вақти соата шавад ман мегӯям ҳатман вай мекунам агар ки нагӯем ё ки вай накунем агар ҳамон чизе ки шумо мепурсед ҳатман ман мегӯм ки намешавад ина нишон дода ё ки гуфта ин хелда мегӯм ҳатман мегӯем ман ин шаҳодатномаи ақди никоҳ инаш ани Нилуфар бошад Зулфонова Нилуфар инаш ани Сиёвуш ино дасти нависондагӣ ҳастанд ҳамаш вай Фаридунзода Сиёвуш инаш бошад уже чопӣ ҳастай яъне даст катинею вай катинависондагӣ Фаридунзода Салмон дӯстони азиз мо номи писарчамона Салмон мондем комментарияда нависен кани номаш чӣ мегӯянд чӣ хел рости гап ман вай накардам чӣ мегӯянд хел манда ҳамин номи Сиёвуш беҳад маъқул будак ва ман ҳама вақт мехостам ки Сиёвуш монам ва худоба шукр мана Сиёвуш мондем ва дуюм писарча шуд ва ман гуфтам ки шавҳарама ки кадом номе ки шумода хутонда маъқул бошад писанд биёд агар монен ва шавҳарам гуфтанд ки хел очам бисёр мехостанд ки агар ки ман писарчадор шавам агар номаша Салмон монанд гуфта барои ҳамин хотир баъд
номаш чиш мегӯн худо раҳмати хуштомонам ҳам хел мехостанд ки номи бачаҳошна Салмон монанд ва шавҳарам ягонташа барои ҳамин Салмон мондем. Нависен дӯстони азиз, кани бо ягон кас номи бачаҳош Салмон ҳаст умуман ё ки не, ё ки чӣ хел чӣ нависен комментарияда. Рости гап ман бисёр пурсидам ки номи вай духтарча писарча нависен ки чӣ мондагӣ ҳастай ва уқа бисёр одамон нанавистанд. Гӯем ки интихоб кунам ягон чиzo ё ки ягон вай гӯем не, ман ҳамин шавҳарам ҳам хел гуфтанд. Баъд ман гуфтам майла чизе бошад. Анами хел дӯстони азиз, асос сиҳат саломат бошанд, танашон дард накунанд, оянда хушбахт бошану вай бошанд, нағз бошанд. Барои мо шуд ном гӯем як чизе ҳаст ки бо ман худам дута ном дорам, ҳам Дилафрӯз, ҳам Нилуфар ном дорам ва ягон вай нестай гӯем. ҳам Нилуфар мегӯдман, ҳам Дилафрӯз мегӯдман. Он қадар вай чӣ мегӯянд Дилафрӯз ҳеҷ када мегӯдмана, фақат Нилуфар ҳастам ман. Чӣ хел гӯям Дилафрӯз ном мондагӣ, неки Нилуфар мегӯд. Барои ҳамин ба фикри ман асос сиҳату саломативу хушбахтиву хурсандӣ ҳаст. Ман балкон омада будам, гуфтам ки тавора мегирам, либосҳои офтоб мекунам, бо либос андохтан дар кор, майда ҷамъ кунам, ҳаминҷоҳоя тамом. Баъд хӯрок ҳастай, асос кӯдакоя шукамшона сер кунанум, тамом. Анами хел дӯстони азиз, осмон аҷоиб хушрӯ, анами хел беҳад ҳаво салқин шудагӣ ҳастае ки трезоҳои мо маҳкам кардем. Ини кухни полни маҳкам ки то ки хунук нахӯранд. Кӯдако гуфта носки пӯшонда уже изорчаҳои